пешниҳодҳои аҷоиб мекунанд. аз ин чиз наметарсед? шумо магар беақл ҳастед? барои чӣ ин хел гапҳо мегӯед? гӯш кунед маро, холаҷон. Аз кадом роҳе ки омадагиед, ба ҳамон роҳ равед. Ман ба писари шуморо дӯст намедорам. Ман чӣ хелаям мегирам? ҷони ман омаде, сад сол гардир омаде. меҳрангез, агар овозаи ҳунари шумо имрӯз ба гӯши мо намерасид, мо шояд дар рӯ ба рӯи тамошобини худ ҳамсуҳбат намешудем. баъд модарам вақте ки дар хона мешиштем, дар телевизион дар ёдам ҳаст, Нозия Кароматлоро нишон медоданд. баъд иншоалло духтари ман ҳам хеле мешавад. озод чун паррандагон андар фазоят мепарам, андар фазоят мепарам. дар деҳот шавҳар кардан мехоҳед ё ин ки дар шаҳр? мехоҳам ҳаминро фикри шуморо фаҳмам. дафшав маймун. зиман ранҷидаӣ? бале, ранҷида. то ҳол ин шанс барои мардҳо набуд. Фақат занҳоро ба кори Фаберлик даъват мекардем. акнун фурсат даст дод шуд. дар вақти кам соҳиби маоши зиёд шудан мехоҳед? пас ин кор танҳо барои шумост. ман Ганҷинаи Ҳасан, директори ширкати Фаберлик, шуморо ба гурӯҳи худ даъват мекунам, ки дар як каталог соҳиби 2 ва ё 3 унвон мегардед. ман дар Қирғизистон маҳз оид ба ширкати Фаберлик курси такмили ихтисос гузаштаам. системае ки мо дар он кор мекунем морковка нест. кӯча ба кӯча фурӯхтан лозим нест. соатҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ нишастан лозим нест. аз саҳар то бегоҳ кор гуфта баромадан лозим нест. барои мо танҳо телефон ва хоҳиши кор кардан лозим асту халос. дар 20 рӯз шумо 2 соат вақт ҷудо мекунед барои кор. мо аз рӯи системаи кории СЕП фаъолият мекунем. дар гурӯҳи мо барномасозҳо кор мекунанд. аз рӯи барнома шумо метавонед ҳуввияти шахсии худро ошкор накарда фаъолиятатонро давом диҳед. дар Қирғизистон 70% мардҳо ҳамчун кори иловагӣ дар ширкати мо кор мекунанд. бинобар ин новобаста аз ҷинс шуморо ба кор даъват мекунем. рақамҳои WhatsApp 901 33 90 70. ман бо як меҳру муҳаббат ва самимият саломи гарми худро ба кулли подписчикони Меҳробпро мерасонам. зеро муддати зиёд аст ки бо мо ҳастед, моро ҳамроҳӣ мекунед, барномаҳои ҷолиби моро тамошо мекунед ва аз ин чиз сарамон дар осмон аст. дӯстони азиз, барномаи мо ситорарез унвон дорад. чун шумо шоҳид ҳастед ки мо дар барномаҳои худ ҳамеша чеҳраҳои зеборо меҳмон мегардонем ва аз розу ниёзу қиссаҳои зиндагиашон як як ба шумо қисса мекунанд. биёед дӯстони азиз, ин навбат меҳмони барномаро ба шумо муаррифӣ мекунам. Меҳрангез Тағоева, бисёр як хонуми зебо, хушовоз, оне ки рӯи саҳнаи тоҷик бо сурудҳои дилангез тавонист ки зуд дар дили мардум ҷо ёбад ва имрӯз бо дархости зиёди мухлисонаш меҳмони барномаи мо гашт. Меҳрангезбону шуморо пеш аз ҳама ба барномаи ситорарез хушомадед мегӯем. аввалан саломи худро арз мекунам ба кулли подписчикони канали Меҳробпро. хеле хушҳол ҳастам ки ба ин барнома маро даъват кардед ва хеле дар ҳаяҷон ҳастам. меҳрангез, агар овозаи ҳунари шумо имрӯз ба гӯши мо намерасид, мо шояд дар рӯ ба рӯи тамошобини худ ҳамсуҳбат намешудем. ва инро бубинед ки дар ҳақиқат як ганҷ, як ҳунари шумо сабаб гашт ки мо ҷустуҷӯи шумо бароем ва шуморо меҳмон гардонем. аз ин ифтихор дорем. ташаккури зиёд. меҳрангезбону, пеш аз оне ки барномаро шурӯъ кунем, тамошобини мо мехоҳанд дар бораи зиндагии шумо донанд, дар бораи дар касбу кори шумо, дар бораи чӣ касбу кор доштани шумо донанд. биёед беҳтараш як як қисса кунед, худро муаррифӣ кунед. меҳрангез ҳастам аз ноҳияи Данғара ва бисёр ҳам ин сарояндагиро дӯст медоштам ва аз овони хурдсолӣ ки хеле хурдакак будам, бисёр ҳам сарояндагӣ мекардам. як чӯбча дар дастаму чӯбчаро хели микрофон мекардам, мехондам мехел. баъд падарам чизеро дар ман диданд. баъд бисёр дар озмунҳо мебурданд, телевизионҳо мебурданд. оҳиста оҳиста ҳамин меҳр дар дили ман ҷо гашту касбамро идома дода истодам. яъне ки шумо бо роҳнишондеҳии падар рӯи саҳна омадед. албатта дар зиндагӣ аслан зидди духтарҳое мешаванд ки намехоҳанд духтаронашон рӯи саҳна ҷилва намоӣ намоянд, овозхон шаванд. ва чӣ гуна падар розигӣ доданд? Чӣ гуна фарзандони падар розигӣ доданд? падари ман ки худ коркуни давлат ҳаст ва ин чизҳоро ки ба хубӣ дарк мекунад, ягон духтаро ин хел оилаи моро хеле намеқапанд дар хона. ҳама озод ҳастанд, ба кору фаъолияти худашон ҳастанд.
ва падарам гуфтагиянд ки мо дар оила се духтару як писар ҳастем. Мешинон насиҳат мекард ки ин роҳа интихоб ки кардӣ то охира бар фақат обрӯ нарезон. Амин насиҳатҳо дар дили ман ҷо гашту то ҳозиро ман мақсад сари хам ба кору дарс рафта корамро идома додам. намеҳаросед ки дар роҳи санъат чӣ мегӯянд пеш роҳи шумо пайдо мешаванд, пешниҳодҳои аҷоиб мекунанд? аз ин чиз наметарсед? хаёл мекунам ки ҳама дар дасти духтар худаш аст. духтар ки нахост он чиз намешавад. бале дуруст. шумо гуфтед ки аз хурдсолӣ шавқу завқи сурудхонӣ доштед. бале бештар сарояндагӣ, бештар ҳунари кадом сарояндаро дида завқ мекардед ки мисли ӯ шавед? бисёр дар телевизион тамошо мекардам. кадом сарояндае ки ягон суруд мехонанд дар сари ман уже ҷо мегирифт. ягон чор мисраашам хеле берун баромада дар ҳавли ман сарояндаӣ карда мегаштам. баъд модарам вақте ки дар хона мешиштем дар телевизион дар ёдам ҳаст Нозия Кароматуллоро нишон медоданд. баъд иншоалло духтари ман ҳам хеле мешавад. хайр намедонам мегӯянд ки дуои модар мешавад, иҷро мешавад. мумкин бо дуои модарам сабаб шуд. шумо аз Нозия ҳарф задед. Нозия ҳунарашро дӯст медоред? бале бисёр аз ҳунар гап задем, аз шавқу завқи кӯдакӣ гап задем. метавонед 4 мисра суруд замзама кунед то тамошобини мо роҳат кунад? албатта. марҳамат. من دیگر تنها نیم بین زمین و آسمان. من دیگر موضوع نیم با خنده های همایان. من دیگر ناظر نیم در روی خالی جهان. من دیگر موضوع نیم با خنده های همایان. جانی من آمده صد سال گردیر آمدی. جانی من خوش آمدی صد سال گردیر آمدی. баҳ баҳ, чӣ қадар садои ширин. роҳат кардам. ташаккури зиёд. дар ҳақиқат садои дилнишин доред ва имрӯз қоил кардед ки дар ҳақиқат соҳиби ҳамин садо маҳз меҳрангез аст. ташаккур. чӣ нақша доред ва то ҷое хабар дорем шумо ба наздикӣ як клипи бисёр ҳам ҷадид пешкаш кардед. хеле писандамон омад. албатта клипро бо ҳамкории акаи Искандар мо сёмка кардем ва бисёрам хаёл мекунам клипи хубам баромад ва иншоалло ки ҳозир навигариҳо аз пеш ҳастанд. меҳрангез, рости гап муддати 3 моҳи охир чеҳраи шумо, ҳунари шумо мавриди назари мардум қарор гирифт. то ин муддат аҳён шояд буд, вале ба чашм намерасид. дар ин 3 моҳи охир ки ба шумо ин қадар кӯмак кард ки дар ҳақиқат тавонист ҳунари шуморо рушд диҳад? рости гап аз соли 2020 гӯем ки дар телевизионҳо будам ва баромад мекардам. вақте ки аз озмунҳо гузаштам, баъд маро даъват кардам ба консерваторияи миллӣ. омадам дохил шудам. фақат дар дарсхонӣ рости гап вақте ки мегӯянд ки каси ягон кас хеле дугона мешавӣ, ҳастанд дугонаҳои хуб ки туро ба роҳи хуб мебаранд, ҳастанд дугонаҳое ки ба роҳи каҷ мебаранд. вале дугонаи ман баръакси пешравии ман буданд. ва рости гап аз ҳама чӣ дили ман монд. намедонам ҳамон дугонаам сабаб шуду. рости гап бигем дилам аз ҳамин дунё монд. намедонам чӣ хеле буд ки баъд ман намемондам ягон баромадҳои худамро намемондам, сурудҳои худамро дар Инстаграм намемондам, телевизионҳоам намерафтам ва дилшикаста шудам. баъд охири вақтҳо мақсад як одаме пайдо шуд ки маро тавонист ки аз депрессия барорад ва инам Давлатбек мебошад. ташаккури зиёд. Давлатбек журналист, дӯсти мо. бале. имрӯз дар мусофират ҳастанд, паи таҳсил ҳастанд. салом мерасонам Давлатбек. дар ҳақиқат ин кас тавонистанд шуморо кашон боз рӯи саҳна оранд. бале. меҳрангез, шумо як чиро нақл кардеду ман
кунҷкоб шудам. И дугонаатон чӣ кори бад карда буд? Ӯ ҳам сароянда аст? Не, сароянда несту. Хайр мехоҳам ки ин сир пинҳон монад. Ошиқ шудаед? Не, дар ҳақиқат рост мегӯед? хеле меҳр кардаги ошиқ нашидам. яъне ки ишқ вуҷуд дорад ё ки бовар надоред? бовар надорам. ба ишқу ошиқи имрӯза Бале. умуман бовар намекунед? Яке ишқу ошиқӣ ва дӯстӣ хаёл мекунам дигар нест. Чӣ хеле ки мақсад модарам мегӯяд, дигар он вақтҳо дигар буду, ҳозир дигар хел аст. хато накунам, хосгорон аз мӯи сар зиёд ҳастанд. чӣ мегӯед? ҳастам. Хейр модарам мегӯяд ки ман духтарҳоямро эрка кардам. Агар ки ам хеле условияҳо мемонанд. Агар ки мегӯяд розӣ бошанд, хейр намарҳаман духтарам аз шумо. дар хонаи шумо расму оин анъана мардро духтарҳо меёбанд ё ки падару модар маҷбурӣ? Не, маҷбурӣ нест. Мақсад ки мебинанд, мақсад бача одами нағз бошад, вай бошад, маҷбур нест модар. мисол чӣ условия мемонад? Мақсад условия мақсад вай мекунанд. Аз ҳама ҷиҳат кофтукоб мекунанд ки бача мақсад нағз бошад. Аз аз куни сӯзан мегузаронанд? Не. Мақсад аз шароитҳо не. Миёна бошад барои ман. Ин басанда аст барои ҳарду тараф. Ман фақат ба падару модарам мегӯям ки бача ба ман не пулаш дар кор аст, не бепулашам миёна бошад, шуд барои ман басанда аст. Не ки дар кори ман мақсад кордор нашавад. яъне ки ҳунари худро идома медиҳед? ҳо. шояд бошад чунин ҷавон, вале хей буд худованд тезтар ҳар чӣ қадар дар тақдири шумо расонад. ва ман фикр мекунам ки ин гуна мардҳо каманд. хейр ако бо мегӯянд ки гапи шавҳар қонун аст. агар ки дар идомаи зиндагӣ баъдан маслиҳат мекунед. ташаккур. зиндагӣ бепастию баландӣ нест, меҳрангез. бале. чӣ шумо аз ҳамун замони кӯдакӣ аз ҳисоби падару модар такя карда хӯрда эрка шуда омадед ё ки азобу ранҷ ҳам буд? Не, ягон одам хаёл мекунам бе азобу ранҷ намешавад. ман аз синфи нӯҳӣ кори давлаткардагӣ то ҳозир мақсад намегӯям падарамро ки ба ман ин хел пул диҳа ё ки модарамро хай ба тавассути дилёбакӣ аз падарам пул мегирам. дар куҷо кор мекардед? ман дар қасри фарҳанги нӯҳияи Данғара кор мекардам. шаҳри Данғара. бале, кор мекардам. пас ба консерваторияи миллӣ ки дохил шудам, ростӣ кор накардам дигар. имрӯз хат кардед? Не, сеюм курс уша. Аҳа, беҳтарин. ва имрӯз шумо нозикои касби овозхониро аз худ карда истодаед? бале, дар жанри академӣ, яъне опера ман идома дода истодам. опера гуфтед, як лаҳзае ба ёдам омад ки дар барномаҳои пешинаи мо ман аз овозхонҳо хоҳиш мекардам ки дар се жанр овозхонӣ кунед ва дар ҳақиқат малакаи худро нишон диҳед, қоил кунед. вале онҳо меомаданду дар жанри опера шарманда мекарданд. чӣ мешавад ки шумо дар жанри опера, дар жанри фалак ва дар жанри эстрада ба мо 4 мисраги суруд замзама кунед? якум аз опера гӯш мекунед? бонаган мухлисо вай хейтеро бисёр менависонанд. ягон мо ба хейтерҳо иҷозат медиҳем ки нависанд. мегӯянд иш аз куҷо пайдо шуд як операхон. шумо шояд балад ҳастед, метавонед? бале. марҳамат. Amiava vino caro, mi piace bello, bello, andare in Porta Rossa a comprare l'anello. аҷоиб, дар ҳақиқат боро шумо қоил карда истодаед. тӯли як сол мо вақте ки мо се моҳа мақсад одих мешавад ку боз распевкаҳо ҳастанд, боз овоз кушода мешавад. ҳоле ки дарсҳо сар шуда истодааст, мақсад распевкаи мо машқи мо рафта истодааст, боз овоз кушода мешавад. ҳозир камтар овоз маҳкам. ташаккур. ҳар нафаре ки жанрҳои анамин санъати мусиқиро медонад,
ояндааш дурахшон аст ва ба ҳунари ӯ аҳсан гуфта каф гуфтан ҳамон ҷоиза аст. дӯстони азиз, мо авиакассияи худро куш шудем ва акнун метавонед бо нархи арзондастрас аз мо харидорӣ намоед. Авиакассияи Манижабону 24 соат дар хизмати мову шумо аст. Пас шумо бемалол метавонед ки занг занед. Ногуфта намонад ки агар аз як оила падар модар инчунин фарзандон метавонанд оилавӣ яъне семейни вориди дигар шаҳрҳои дунё шаванд, шумо метавонед тахфифҳои бобогиро соҳиб шавед. Авиакассияи Манижаб беҳтарин авиакассияи боваринок дар рӯи дунё. муҳоҷирони азиз, агар айни ҳол моро тамошо доред, мо ба шумо тавсияи хуб дорем. аҳамият дода бошед, мо муддати дароз аст ки як ширкатро ба шумо тавсия медем. ширкати Баха метавонад ки барои документҳои шуморо тахт намудан шуморо ба граница бурда бо сари баланд ба ҷоятон баргардонад. пас бемалол метавонед ки ба Баха муроҷиат кунед. бисёр ҳам ширкати боваринок. биёед жанри дигари мо биёед шашмақомро пешниҳод мекунем ки азодаш мебарояд ё не. شهری عزیزی دلبرم مهرت شدم بالو پرم شهری عزیزی دلبرم مهرت شدم بالو پرم آزاد چون پرندگان اندر فضایت می پرم اندر فضایت می پرم آزاد چون پرندگان اندر فضایت می پرم اندر فضایت می پرم. سلامت باشید. خیلی هم دلنشین، خیلی هم صدای خوش‌آوازه و باوری دارم که شما در نزدیکترین فرصت انمی فتح قلاهی سند را به خود کسب بکنید و انشالله با دعای و راهنوردی استادان یک آوازخوانی بسیار هم کسبی میشود. تشکر. در خانواده وقتی صدای شما رو پدر و مادر خویش و تبار میشنوند چی میگویند؟ راستی گپ در اویلای ما در اولادی ما یگان کس سراینده هم نیست. میگویند که بابام وای داشتن یک تا دوتار داشتن و همه اجراهاشون فریاد میکردن و یک خونه پوری مقصد سراینده و تبلکچی و دیگر میشدن. بعد میگفتن که تو میومدی در موبایلشون رقص میکردن نه که من دریا ندارم. میگویند خیر ممکن مهر و محبتی همون خیل شد یا که چیزی شد که در دل جا شد همون خیل سراینده شدی رفتی. وقتی که من سرود میخونم همراه خانواده همه کسای شیشتگی بسیار هم خوب قبول میکنن. تشکر. من اهمیت دادم و شاهد هم شدم که شما در چندین توی‌ها با صدای زنده محفل رو هستید. بله. چی نمی‌هراسید نمی‌ترسید که دختری که نه مقصد راستی گپ و توی‌ها وارد شده است علاقه سربلندانه آباد میکنید؟ راستی گپ از وقتش که با آواز زنده من برآمد کردم دیگر خیال میکنم شیرینی آواز در فنگرام نیست میشود. چه خیلی که در توی‌ها یا که زنده برآمد میکنی آواز شیرین همون وقت پیدا میشود. مهرانگیز شرط ما چنین است شما باید نقشی عروسی که نه وارد خانه خسرو خوشتومند خانه شوهر میشود و انمون معامله و مناسبت و انمون چی میگن عروس بودن خود را نشان دهید. در حقیقت از شما عروسی عروسی خوبه میباید یا که بعد هستید؟ مایلش شما خوشتومند؟ من خسور رفته کلین لبه تقو جان با فکرم روز تو بگاه خواب میروی ها کاسو طبقات نشسته کورپا و کورپاچت جمع کردگی نیست همون پای افضال ها رو از دهنی در نگرفتی حاضر یگان گپی سخت گویم زود با آچه و زود با آتت خبر میکشه که خسورم آدمی گنده کلینوی یاش نه تقو جان بخشیش حاضر همه کارا رو میکنم. اوقات چی است کلین؟ مستوبه. مستوبه تو میدونی که من خوراکی مستوبه رو دوست داشتش ما تقو جان کی گفته بود به تو؟ خوشتومندم. آه کلین های دیلیا تشکر احسن چه خیلی دیده ایستاده تماشا بینید عزیز اهوده این نقش هم برآمد و با اون نقشی دختره میدیم که در راه رفته ایستاده است و بچه ها در ماشین با او گپ میپرته. ای دختری خوشرو نمیری اگه اونجا تماشا برایم؟ ای دختری خوشرو خوراکخوری نمیریم؟ شما مگر بیعقل هستید؟ برای چی این خیلی گپ ها میگید؟ شما مگر خواهر و اپا ندارید؟ ای دختری بلبل زبانت بلبل بوده بیا تماشا کنیم در این دنیای دروزه فقط کیف و صفا. با شما دنیای دروزه با من باشد حیاتم رو میسازم. رفتن گیرید برای خودتان. پشیمون میشوی دخترک. دفشو میمون
зиман ранҷидаӣ? бале ранҷида. ташаккур ва сеюмиш коргардон тухоҳиш. шарти сеюми мо ба хонаи шумо хостгорӣ меоянд, дили падару модаратонро меёбанд, вале шумо розӣ нестед ки бо ҳамон ҷавон хонадор шавед. ҳамин нақшро метавонед дар чашми тамошобини мо нигоҳ карда нишон диҳед. духтари ганда бояд бошам яки чӣ? шумо розӣ нестед, зиддият нишон диҳед, меҳмононро хафа карда аз хона пеш кунед, ҳатто ки бо писари шумо хонадор намешавам. рафтем. гӯш кунед маро холаҷон, аз кадом роҳе ки омадагиед ба ҳамон роҳ равед. Ман ба писари шуморо дӯст намедорам, ман чӣ хелаям мегирам. Ман ҷанг карда наметонам. мутаассифона дидед ки меҳрангез уҳдаи ҷанг кардан намебарояд ва то ҷоя шумо шоҳид гаштед, се шарти моро иҷро карданд. ташаккур. меҳрангез, имрӯз дуздӣ дар миёни тамоми сарояндаҳои мо ба қавле муд шудааст, умуман дар шоу бизнес. шумо дӯст ҳастед? шумо ҳам дуздӣ кардан намехоҳед? рости гап акун дуздӣ неву, мақсад ман бисёр сурудҳои муқаддас набиёбаро месароидам ва хаёл мекунам ки бояд сарояндаҳои мо наранҷад аз ин кор ва ё бояд фахр кунанд ки суруди моро, мақсад моро ки дӯст медоранд, сурудҳои моро хонда истодаанд. Ин ягон ҷои ваяш, то ҷое медонам. яъне шумо гуфтан мехоҳед ки боз дуздиро идома диҳанд? Аку дуздӣ неву, мақсад иҷозат пурсанд, хеле ба таври дуздӣ не. шумо ба наздикии суруди Сурайё Мирзоева ки оча ном дошт, Бале, замзама карда будед. бале. мегӯянд байни шумо нофаҳмӣ шуд, судбозӣ шуд? Не, апаи Сурайё бисёрам як зани хуб ҳастанд. Мо аз як ноҳия ҳастем ва бисёрам дӯсташон медорам. Ягон зид нестанд. Вай гуфтагиенд ки ҳамаи сурудҳои ман барои ту, ҳамаашро хон. дӯстӣ рафтомад доред? Бале, бале. оча гуфтему банди диламон меларзад. дар ҳақиқат муҳоҷирони азиз, онҳое ки моро аз роҳи дур тамошо доред, дар ҳақиқат модарҳоямонро зиёд дӯст медорем. чӣ мешавад ки суруди очаро меҳрангез замзама кунад, як фароғат бардорем. бошад. эй очаи хушбӯяки қишлоқиям, эй очаи хушрӯяки муштоқиям, ман ханда кунам амраҳи ҳар хандаи ту, ман ханда кунам амраҳи ҳар хандаи ту, пазмони раҳи гаҳлою гаҳ қоқиям, пазмони раҳи гаҳлою гаҳ қоқиям, эй очаи хушбӯяки қишлоқиям, эй очаи хушрӯяки муштоқиям. ташаккур, офарин мегӯем. дар ҳақиқат модарон зинда бошанд. ташаккури зиёд ба меҳрангез ки тавонистанд ки барномаи моро ҷолибият бахшанд. биёед инҷо савол шуд ки бисёр ба духтароне ки ҳоло ҳам шавҳар накарданд, соҳиби бахт нашуданд, як савол медиҳанд. марди пулдор мехоҳед, марди бепул мехоҳед, дар деҳот шавҳар кардан мехоҳед ё ин ки дар шаҳр? мехоҳам ҳаминро фикри шуморо фаҳмам. акнун мегӯянд ки аз овоне ки тифл ба дунё меояд, дар пешонааш худованд ҳамаи насибу тақдири вайро нависондагист. акун ин аз насибу тақдир вобастагӣ дорад ки ман дар деҳот шавҳар мекунам ё ки дар шаҳр. барои ман фарқияте надорад, муҳим хушбахтӣ бошад. пулдор бошад ё деҳқон? миёна. замоне ки меҳрангез ном мебарорад ва дар тамоми тоҷикистон ӯро ҳунарашро дӯст медоранд, мабодо хостгораш, ҳамон тақдираш дар деҳа афтад ва шавҳари деҳотӣ кунад, як сарояндаи номдор дар деҳот шавҳар карда равад. ҳамин чизро шумо аллакай тасаввур карда истодаед? бале. чӣ кардай ба? як рӯз ба фикрам дар деҳо намистед? Не, меистам чӣ бандай. акнун Данғара, ман дар Данғара калон шудам, унҷаам шаҳрам нестай. вай дар қишлоқай, ягон ҷои ваяш нест. яъне шумо тарсу ҳарос надоред? Не. чӣ аз шаҳр бошад, чӣ аз деҳот бошад, шумо розиед ки хонадор шавед? ҳамин замин надошта бошад. аз кори саҳро метарсед? бале, наметонам охи, агар битонам мекунам. хӯрок пухта метавонед? метонам оне ки месӯзонам камка. чанд балакай дар ин синни сол шумо аз уҳдаи ягон кор намебароед? модарам охир тайёр худ кардан? бале. ҳама кора худашон мекунанд? бале, мо вақте ки дар ягон кор дастамонро мезадем, модарам мегуфтанд, мо ба чама хида мекунам.
мон духтарам ма ин кора хата мекунам моро намегуфта ки Меҳрангез хез ягон чи биёр фақат худашон намедонам ам хеле калон шудем дигар имрӯз ки донишҷӯ ҳастеду аз паҳлӯи модар дур ҳастед худтон намекунед мекунам не ки авқот кунӣ ба ғайри худтон ҳеҷ кас намехӯрад бале не худмам намехӯрам ба худам мекунам сӯзона намехӯрам худмам ғайр аз Аҷоиб. картошка бирён тухм бирён тамом баъд ду рӯз пас шавҳар карда ки рафтед баъд фақат кашкабирон тухмбирён хай мехӯред хуштоман ма дилшам ёдум метия офарин дили хусуро ки ёфтед дили хуштоманро ҳатман меёбед бале ташаккур меҳрангез ҳар як нафар орзу дорад орзуе ки дар дили шумо ҳаст дар чӣ мегӯянд дар андешаи шумо ҳаст чӣ орзу аст орзуҳои зиёд ҳастанд мехоҳам ки кору фаъолияти худро идома диҳам ва ҳамаи орзуҳоам ба амал расонам мегӯям ки орзуро мақсад орзу мекунӣ не ки бояд ба амал нишон диҳӣ ман мехоҳам ки ба амал нишон диҳам ки ман ин чизро орзу доштам ва ба орзуям расидам то имрӯз орзуҳои шумо ҷомаи амал пӯшида буданд бале ё ин ки то ҳол дар рафти ҳам орзуҳом амалӣ шуданду хай чизои калонкалонаш мондагия иншоалло ки мешавад тамошобинони азиз азбас ки меҳмони барномаи мо садои дилангез дорад ва мо мехоҳем ки анҷоми барномаи моро бо 4 мисра суруд ҳусни анҷом бахшад бале марҳамат мо ба наздикӣ бо ҳамроҳи Сурайё Мирзоева як дуэти хуберо ба набор мегирем хабари хуш ва ин навигарӣ 4 мисраашро мехонам марҳамат далша намехонам аввалин шунавандааш тамошобини мо аст бале марҳамат ду то булбузи боғу чаманем ду гули бишкуфтаи дашту даманем гоҳ лабханд гаҳе даф бизанем хоҳарон аз домани хӯрам ватанем ду то булбузи боғу чаманем ду гули бишкуфтаи дашту даманем гоҳ лабханд гаҳе даф бизанем хоҳарон аз домани хӯрам ватанем хоҳарон аз домани хӯрам ватанем аҳсан ташаккур мегӯем як садои бисёр ҳам дилнишин буд ки мо имрӯз ҳамагӣ шунидем тамошобини азиз ин буд барномаи исторарез меҳмони мо буданд меҳрангез тағоева шумо дар охир чӣ пайғом доред навигариҳоро интизор бошад иншоалло ки аз пеш ҳастанд ба шумо бурдбориҳо дар корҳои ояндаатон пешравиҳоро таманно дорам саломат бошед мо низ ҳамчунин дуо мекунем ки коратон равнақ ёбад ривоҷ ёбад ва шумо дар наздиктарин фурсат номатон тоҷикистонӣ гардад ташаккур тамошобини азиз тансият хотирҷам хонаобод бошед хайр